дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. шӯрои уламои тоҷикистон ҳаҷми садақаи фитрро барои моҳи рамазони соли 2025 муайян кард. тоҷикистон дар намоишгоҳи байналмилалии экспо 2025 дар шаҳри осакаи ҷопон иштирок мекунад. сироҷиддин муҳриддин бо дабири куллии созмони ҳамкории иқтисодӣ мулоқот намуд. дар 3 моҳ 3 навразро аз дарёи сир берун карданд. мақомоти тоҷикистон бори дигар аз муҳоҷирон хостанд ҳузурашон дар русияро қонунӣ гардонанд. шӯрои уламои тоҷикистон ҳаҷми садақаи фитрро барои моҳи рамазони соли 2025 муайян кард. соли ҷорӣ ҳар як шахс бояд 8 сомони фитри рӯза диҳад. садақаи фитр бояд ба одамони ниёзманд, ятимон, маъюбон, пиронсолони барҷомонда ва оилаҳои камбизоат дода шавад. ҳангоми пардохти фитри рӯза ҳамаи аъзои оила аз ҷумла кӯдакони навзод низ ба ҳисоб гирифта мешаванд. масалан, агар дар оила 5 нафар бошанд, маблағи умумии фитр 40 сомониро ташкил медиҳад. хабар медиҳад пресса TG. дар шаҳри осакаи ҷопон санаи 13 апрели соли ҷорӣ намоишгоҳи байналмилалии экспо 2025 ба кор оғоз менамояд, ки дар он 161 давлати ҷаҳон аз ҷумла ҷумҳурии тоҷикистон ва 9 созмони байналмилалӣ иштирок менамоянд. иттилоъ медиҳад Ҳамид Ховар. намоишгоҳ зери шиори тарҳрезии ҷомеаи оянда барои мо доир шуда тоҷикистон мавзӯъҳои наҷоти ҳастӣ ва пайванди ҳастиро бо назардошти иқдом ва ташаббусҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти ҳифзи перияхҳо ва захираҳои обӣ интихоб намудааст. намоишгоҳи байналмилалии экспо 2025 дар шаҳри осакаи ҷопон аз 13 апрел то 13 октябри соли 2025 баргузор мегардад ва онро беш аз 28 миллион нафар тамошо хоҳанд кард. хабар медиҳад Ҳамид Ховар. мулоқоти вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон Сироҷиддин Муҳриддин бо дабири куллии созмони ҳамкории иқтисодӣ Асад Маҷидхон баргузор гардид. таври Ҳамид Ховар бо истинод ба вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон иттилоъ медиҳад, дар ҳафти вохирӣ тарафҳо оид ба таҳкими минбаъдаи робитаҳо байни ҷумҳурии тоҷикистон ва созмони ҳамкории иқтисодӣ дар самтҳои иқтисод, молия, нақлиёт, энергетика, кишоварзӣ, сайёҳӣ ва ғайраҳо мубодилаи афкор намуданд. ғаввосон ва наҷотбахшони идораи ҳолатҳои фавқулодда дар вилояти Суғд дар 3 моҳи гузашта 3 наврасро аз дарёи Сир берун оварданд. онҳо мегӯянд ҳамаи наврасон қасди худкушӣ доштанд. як духтари 16-сола аз ноҳияи Спитамен буд. ӯ худро аз болои пул партофтааст. ӯро аз ғарқшавӣ наҷот дода ба шифохона бурданд. дар ҳолати дигар як бача худашро ба об андохт ва ҳамсинфаш ӯро наҷот дод, гуфт Пӯйлоҷон Султонзода, корманди идораи ҳолатҳои фавқулоддаи вилояти Суғд. бояд гуфт, ки дар вилояти Суғд соли гузашта 55 мавриди ғарқ шуданро сабт карданд. дар миёни онҳо 19 ноболиғ аст. бисёре аз мавридҳо тасодуф ва беэҳтиётӣ буданд. дар 5 маврид аз ҷумла наврасон қасди худкушӣ карданд. хабар медиҳад Ахбор барои афкор. мақомоти дахлдори тоҷикистон бори дигар аз муҳоҷирони меҳнатии тоҷик хостанд, ки то 35 рӯзи оянда ҳузури худро дар Русия қонунӣ кунанд ва пеш аз сафар ба ин кишвар аз санҷиши манъи вуруд дар Тоҷикистон гузаранд. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон бо нашри як огоҳинома аз шаҳрвандони Тоҷикистон, ки дар Русия кор мекунанд, ёдрас шуд, ки то санаи 30 апрел ҳуҷҷатҳо ва ҳузури худро дар ҳудуди Русия қонунӣ гардонида ба корашон идома диҳанд. вазорат гуфтааст, ки дар сурати дар муҳлати муайян шуда агар шаҳрванд аз қайд нагузарад, ба рӯйхати шахсони ихроҷшаванда ворид мегардад. манбаъ афзудааст, ки шаҳрвандонеро, ки вориди онҳо ба Русия манъ шудааст, зарур аст дар муҳлати кӯтоҳтарин ин давлатро тарк кунанд, вагарна тибқи талаботи қонунгузории кишвари иқомат ворудашон ба муҳлати 3, 5 ва ё то 10 сол манъ карда мешавад. ёдовар мешавем, ки охири соли 2024 президенти Федератсияи Русия Владимир Путин фармонеро имзо кард, ки мувофиқи он муҳоҷироне, ки дар ҳудуди ин кишвар ғайриқонунӣ қарор доранд, ӯҳдадоранд то санаи 30 апрели соли 2025 вазъи ҳуқуқии худро танзим кунанд ё ин ки Русияро тарк намоянд. хабар медиҳад Азия Плюс. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.